Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии ахборро манзури шумо менамоем. 2 декабр президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар Қасри Миллат раиси Маҷлиси бузурги миллии Ҷумҳурии Туркия Нуман Куртулмушро ба ҳузур пазируфтанд. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳу муҳтавои муносибатҳои Тоҷикистон ва Туркия, аз ҷумла дар арсаи дипломатияи парлумонӣ, изҳори қаноатмандӣ намуданд. Гуфта шуд, ки муносибатҳои фарогир бо Туркия дар сиёсати хориҷии давлати мо мақоми хоса доранд. Ба муколамаи сиёсии сатҳи олӣ ва баланд ба робитаҳои байнипарлумонии ду кишвар барои густариши робитаҳои гуногунҷанба таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда шуд. Тавсияи ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ низ аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. Дар ин робита таъкид гардид, ки кишварҳои мо имконият доранд дар соҳаҳои афзалиятноки саноати насоҷӣ, коркарди алюминий, амалӣ намудани тарҳҳои сармоягузорӣ дар бахшҳои воқеии иқтисодиёти Тоҷикистон, таъсиси корхонаҳои муштараки истеҳсолӣ дар асоси ашёи хоми маҳаллӣ ҳамкории бештар дошта бошанд. Фаъолияти комиссияи муштараки байниҳукуматӣ оид ба ҳамкории иқтисодӣ ва агентии Туркия оид ба ҳамкории байналмилалӣ василаи муҳими густариши робитаҳои дуҷониба номида шуд. Ҳар ду ҷониб ба густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг ва сайёҳӣ ҳавасмандии худро таъкид намуданд. Ҳамчунин доир ба ҳамкорӣ дар арсаи байналмилалӣ баҳри ҳалли масъалаҳои мубрами байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули судманди афкор сурат гирифт. Пас аз мулоқот бо президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси Маҷлиси бузурги миллии Ҷумҳурии Туркия Нуман Куртулмушро дар ҳузури хабарнигорон андешаҳояшонро чунин баён намуданд. Таваҷҷӯҳ намоед. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepinize... Имрӯз дар ин ҷо, дар пойтахти кишвари дӯст ва бародар Тоҷикистон, Душанбе шаҳр, мо дидорҳои расмии худамонро оғоз кардем. Дар оғоз бо ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон дидор кардем ва аз ман ва ҳайати ман истиқболи гарме доштанд. Туркия ва Тоҷикистон ду кишвари дӯст ва бародар ҳастанд. Дар соҳаҳои мухталиф муносибатҳои хуб ва ҳамкориҳо доранд. Мо фарҳанг, тамаддун, маданият, таърих ва арзишҳои муштараке дорем. Ҳарчанд ки фосилаи физикӣ бештар аст ва мо аз ҳам аз назари ҷуғрофиёӣ дуртарем, аммо қалбҳои мо ба ҳамдигар наздик ҳастанд. Даст бо дасти ҳам, шона ба шонаи якдигар, бо таманниёти қалбӣ ба робитаҳои дӯстии худамон аҳамият медиҳем ва умедвор ҳастам, ки ин робитаи мо ҳарчи бештар афзоиш пайдо мекунад. Чӣ хеле ки шумо медонед, пас аз истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон Туркия яке аз аввалин кишварҳое буд, ки истиқлоли Тоҷикистонро эътироф кард ва бисёр дар ин бобат хурсанд ҳастем. Бовар дорам, ки ин сафари ман, ки аввалин сафари раиси Маҷлиси бузурги Туркия ба Тоҷикистон мебошад, боиси афзоиши иртиботот ва ҳамкориҳои байни ду кишвар хоҳад шуд. Ҳам аз назари гурӯҳҳои дӯстии байнипарлумонӣ ва ҳама дар сатҳи давлатӣ ва байниҳукуматӣ мо робитаҳоямонро густариш хоҳем дод ва дар ин ҳол дар соҳаҳои байналмилалӣ Туркияву Тоҷикистон ба асоси нигариш ва дарки муштарак дар канори якдигар хоҳем буд, бо ҳамдигар ҳаракат хоҳем кард. Ман боварии комил дорам, ки дидорҳои имрӯзаи мо бисёр муфид сипарӣ хоҳад шуд ва боиси афзоиши дидорҳо байни Туркия ва Тоҷикистон хоҳад гардид. Ман бовар дорам, ки минтақаи Осиёи Марказӣ дар системаи ҷадиди ҷаҳонӣ аз потенсиали зиёде бархурдор аст ва инкишофи бештаре хоҳад кард. Дар давраи ҷадид мо шоҳид хоҳем буд, ки ҷаҳони ҷадид таъсис хоҳад шуд ва ҷаҳони дуқутбӣ нахоҳад буд, балки як ҷаҳони чандқутбиро хоҳем дошт, ки аз Осиёи Марказӣ то Туркияву кишварҳои Балкан тақрибан 300 миллион аҳолиро дорем, ки арзишҳо, фарҳанг ва таърихи бо ҳам наздик дорем. Тоҷикистон яке аз кишварҳои муҳими ин ҷуғрофиё аст ва умедвор ҳастем, ки сулҳ ва субот дар Тоҷикистон пойдор бошад, ҳамкориҳо байни кишварҳои Осиёи Марказӣ афзоиш дошта бошад ва мо бо ин кишварҳо ҳамкориҳоро идома ва афзоиш хоҳем дод. Ва ин на танҳо боиси бо ҳам пайвастани минтақа, балки боиси таҳкими дӯстии мо хоҳад шуд. Умедвор ҳастам, ки сафари расмии мо ба Тоҷикистон василаи хайр ва баракат бошад ва боиси ҳарчи бештари муносибатҳои Туркия ва Тоҷикистон шавад. Дар бинои Маҷлиси Олӣ мулоқоти хосаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва раиси Маҷлиси Бузурги Миллии Туркия муҳтарам Нуман Куртулмуш, ки бо сафари расмӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, баргузор гардид. Дар ҷараёни суҳбат вазъи имрӯза ва дурнамои муносибатҳои дуҷониба баррасӣ карда шуд. 2 декабр раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Бузурги Миллии Туркия муҳтарам Нуман Куртулмушро, ки бо сафари расмӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. Дар даромадгоҳи бинои Маҷлиси Олӣ маросими истиқболгирии меҳмони олиқадр ва аксгирии якҷояи роҳбарони ҳайатҳо баргузор шуда, пас аз боздиди толори ҷаласаҳои якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси Намояндагон, раиси Маҷлиси Бузурги Миллии Туркия муҳтарам Нуман Куртулмуш дар китоби меҳмонони фахрии Маҷлиси Олӣ таманниёти худро сабт намуд. Дар оғози мулоқот нахуст раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Бузурги Миллии Туркия муҳтарам Нуман Куртулмуш ва ҳайати ҳамроҳашро ба Тоҷикистон хайрмақдам гуфтанд. Дар ҷараёни музокирот ҷонибҳо масъалаҳои асосии рушди ҳамкориҳои дуҷониба ва робитаҳои байнипарламентиро мавриди баррасӣ қарор доданд. Таъкид шуд, ки Тоҷикистон ва Туркияро робитаҳои муштараки фарҳангиву таърихӣ бо ҳам мепайвандад. Робитаҳои пайваста ва дӯстии самимонаи сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Реҷеб Таиб Эрдоган омили муҳими таҳкими муносибатҳои судманди дуҷониба мебошанд. Ба тавсеаи ҳамкориҳои созанда миёни Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Маҷлиси Бузурги Миллии Туркия таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. Имрӯз беш аз 80 санади ҳамкорӣ миёни кишварҳо заминаи ҳуқуқии ҳамкории ду кишварро дар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак муайян намудаанд. Равобити иқтисодӣ ва тиҷоратӣ ҳамчун яке аз самтҳои асосии ҳамкории ду кишвар арзёбӣ гардид. Ҷонибҳо тавсеаи ҳамкориро дар соҳаҳои афзалиятноки саноату истеҳсолот аз қабили саноати насоҷӣ ва коркарди алюминий, фарматсевтӣ ва инфрасохтори сайёҳӣ зарур шумориданд. Инчунин коркарди меваю сабзавот, истеҳсоли шарбатҳои табиӣ, намаки ошӣ, хушконидани маҳсулоти кишоварзӣ бо истифодаи фановариҳои нави соҳа аз самтҳои ояндадори ҳамкорӣ номида шуд. Зикр гардид, ки анъанаҳои муштараки фарҳангиву маънавӣ барои тавсеа ва такмили ҳамкориҳои фарҳангиву гуманитарӣ имкониятҳои бештар фароҳам меоранд. Маснавии маънавӣ ва дигар осори арзишманди Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ, ки ҷойгоҳи муҳим дар тамаддуни ҷаҳонӣ доранд, барои мардумони кишварҳои мо аҳамияти калони таърихӣ, фарҳангӣ ва маънавӣ дошта, заминаи муҳими таҳкими робитаҳои фарҳангӣ маҳсуб меёбанд. Зимни музокирот ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои мубрами рӯзномаи байналмилалиро баррасӣ карданд. 2 декабр раиси Маҷлиси Бузурги Миллии Туркия Нуман Куртулмуш дар доираи сафари расмии худ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо нишони арҷгузорӣ ба таърихи давлатдорӣ, фарҳанг ва тамаддуни миллати тоҷик дар пояи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ гулчанбар гузошт. Дар ин маросим меҳмони олиқадрро намояндагони расмии Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ҳамроҳӣ намуданд. Бинандаҳои азиз, барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. Дар баробари рушду нумӯи соҳаи энергетика дар мамлакат, дигар соҳаҳои хоҷагии халқ низ рушд меёбад. Шумораи аҳолӣ меафзояд, ки албатта ин ҳама талаботро бо барқ сол то сол зиёд мегардонад. Ҳамзамон дар ин давра корхонаву коргоҳҳои нави истеҳсоливу хизматрасонӣ ба кор оғоз карданд, ки истеҳсоли нерӯи барқи иловагиро талаб менамояд. Доир бар роҳҳои истифодаи самараноку сарфакоронаи нерӯи барқ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. Манбаи асосии истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон оби дарёҳои кӯҳӣ буда, аз ҳамин хотир ҳаҷми истеҳсоли нерӯи барқ ба ташаккули оби дарёҳо вобастагии мустақим дорад. Аз ҷониби дигар, ҳаҷми оби дарёҳо ба шароити обу ҳаво, хушксолӣ, тағйирёбии иқлим ва дигар омилҳои табиӣ алоқаманд мебошад, ки имконияти амалии пешгӯии онҳо душвор аст. Бо фарорасии мавсими тирамоҳу зимистон ва сол ба сол зиёд шудани талаботи аҳолӣ ва соҳаҳои иҷтимоӣ иҷтимоию иқтисодии мамлакат норасоии мавсими нерӯи барқ ба миён меояд, ки андешидани тадбирҳои иловагиро дар самти истифодаи сарфакоронаи захираҳои энергетикӣ тақозо мекунад. Таи солҳои охир таҳлил кунем, дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам шумораи аҳолӣ ва ҳам шумораи корхонаҳои саноатию истеҳсолӣ, объектҳои иҷтимоӣ давра ба давра зиёд шуда истодаанд. Вақте ки иншоотҳо зиёд мешаванд, корхонаҳои муассисаҳо зиёд мешаванд, талабот ба нерӯи барқ зиёд мешавад. Бинобар ин ҳар як аҳолии Тоҷикистон имрӯз вазифадор аст, ки дар самти самараноку мақсаднок истифода бурдани қувваи барқ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон саҳми худро гузорад. Бо мақсади таъминоти беҳтари аҳолӣ бо қувваи барқ ва истифодаи ҳамаҷонибаи асбобу анҷом ва таҷҳизоти сарфакунандаи қувваи барқ, Тоҷикистон чанд сол муқаддам ба истифодаи чароғакҳои каммасрафи барқӣ гузашт. Истифода кардан аз лампаҳои камхарҷи барқӣ ба буҷаи хонавода фоида меорад. Дар натиҷаи рушди иқтисоди миллӣ дар баробари лампаҳои каммасрафи барқӣ ба Тоҷикистон дигар восита ва таҷҳизоти камхарҷи барқӣ ворид гаштанд, ки ҳангоми истифода аз онҳо мо метавонем ба маротиб қувваи барқро сарфа намуда ҳам ба буҷаи оила ва ҳам ба буҷаи давлат фоида биёрем. Дар мисоли саноатӣ барои пешгирии талафоти энергияи барқ дар корхонаҳое ки муҳаррикҳои асинхронӣ мебаранд, ба ин корхонаҳо дастур дода мешавад, ки таҷҳизоти барқӣ ҷубронкунандаи тавоноии ғайрифаъол насб намоянд. Дар корхонаҳое ки дастгоҳи истифодаи энергияи реактивӣ бошад, насб намудани дастгоҳҳои ҷубронкунанда боиси то 4,5% кам намудани талафотро мусоидат менамояд. Сарфакорона ва самаранок истифода бурдани энергияи барқ аз муштариён, расидан ба яке аз ҳадафҳои миллии кишвар саноатикунонӣ бо суръати кишвар мусоидат намуда, аз тарафи дигар ғанӣ намудани буҷаи оила мусоидат менамояд. Дар рӯзҳо истифодаи сарфакорона ва бо маънияту дилсӯзии нерӯи барқ аз роҳҳои паст кардани талафоти барқ ба ҳисоб рафта. Ин омил дар таъмини муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ва маориф, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ва аҳолии мамлакат бо барқ нақши калидӣ дорад. Истифодаи мақсадноки нерӯи барқ яке аз масъалаҳои муҳиму стратегии давлат ба ҳисоб рафта, аз ҳар як шаҳрванд муносибати ҷиддӣ ва ғамхоронаро тақозо мекунад. Якумаш ки фарҳанги истифодаи барқ бояд ки дар оила аз хурдӣ то аъзои оилаи синни солашон бузург ҷорӣ карда шавад. Яъне ки ҳар яке онҳо фаҳманд, ки ман аз хона баромадам, бояд ки нерӯи барқро хомӯш кунам. Як одат шавад дар кор рӯзгори ҳаррӯзаи ман. Кӯшиш кунем дар хонаҳо аз нерӯи барқи алтернативӣ тавассути офтоб ва дигар воситаҳо истифода барем. Ин ҳам як тарзи хуби кӯмак расонидан ба низоми ягонаи барқтаъминкунӣ дар мамлакат мебошад. Нерӯи барқ омили калидии пешрафту тараққиёт мебошад. Барои таъмини пурраи мамлакат бо нерӯи барқ дар фасли тирамоҳу зимистон аз як тараф бунёд ва таъмиру навсозиҳои барқи обӣ бошад, аз ҷониби дигар оқилонаву сарфакорона истифодаи нерӯи барқ нақши бузург дорад. Дар вилояти Суғд нақшаи созандагӣ ба муносибати солагии истиқлоли давлатӣ, ки бунёду навсозии 12 000 иншооти таъиноти гуногунро бар мегирифт, 100% иҷро гардид. То моҳи сентябри 2026 ноҳияҳои вилоят боз 3000 иншооти дигар бунёд карда мешавад. Аз муаррифии лоиҳа ва тарҳҳои нави иншооти бунёдшаванда ҳамкорони мо гузориш пешниҳод мекунанд. Ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд раванди бунёди иншоот тақвият ёфта, мақомоти давлатӣ ва соҳибкорону аҳолӣ бо амалҳои созанда, хоса бо ташкилу такмили инфрасохтор дар ободию пешрафти маҳал саҳми назаррасу шоиста мегузоранд. Дар давоми солҳои 2022-2025 дар шаҳру ноҳияҳои вилоят иншооти гуногун аз қабили муассисаҳои таълимӣ то мактабӣ, беморхонаҳо, марказу хонаҳои саломатӣ, коху қасрҳои фарҳанг, толору майдонҳои варзишӣ, корхонаҳои нави саноатӣ ва марказҳои савдою хизматрасонӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуда, дар ин баробар мунфарш намудани роҳҳо, сохтмони пулҳои мошингузар ва дигар тадбирҳои созандагӣ амалӣ гардид, ки барои кору фаъолияти кормандон, таълиму тарбияи фарзандон, беҳтар шудани сатҳи хизматрасонӣ, истеҳсоли барзиёди маҳсулоти саноатӣ ва ташкили ҷойҳои нави корӣ мусоидат намуд. Дар идомаи тадбирҳои созандагӣ боз бештар аз 100 лоиҳаи иншооти сохташаванда аз қабили биноҳои баландошёнаи истиқоматию маъмурӣ, коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсолӣ, мактабу кӯдакистонҳои замонавӣ, дармонгоҳҳои ҳозиразамон, меҳмонхонаю тарабхона, осоишгоҳҳо, марказҳои савдою тиҷорат, майдону толорҳои варзишӣ, гулгаштҳои назаррабо ва боғҳои фарҳангии фароғатӣ муаррифӣ карда шуд. Зимни рӯнамоӣ иброз гардид, ки бо татбиқ ё амалӣ шудани лоиҳаҳо рушди маҳал таъмин шуда, мушкилоти солҳо мавҷуд буда куллан бартараф мешавад. Ҳар солу ҳар сол иншоотҳо, лоиҳаҳои беҳтарин аз тарафи меҳмонон ва лоиҳакашон ва пажӯҳишгоҳи лоиҳакашӣ лоиҳаҳо таъризӣ шуда истодаанд. Иншоотҳои муҳими фарҳангию фароғатӣ ба монанди дар шаҳри Бӯстон меҳмонхонаи Хуҷанд, филиали пажӯҳишгоҳи лоиҳакашӣ Санёс Суғдаренаро, ки варзишгоҳи комплекс мебошад, ва дигар иншоотҳои муҳими дар вилоят шуда истодааст, таъризӣ карда истодааст. Лоиҳаҳои нав аз тарафи бахши меъмории шаҳру ноҳияҳо, пажӯҳишгоҳҳои лоиҳакашӣ таҳия шуда, биноҳои истиқоматӣ, муассисаҳои таълимӣ, кӯдакистон, марказҳои хизматрасонӣ, сайёҳӣ ва дигар самтҳоро дар бар мегирад, ки оянда баҳри рушди шаҳру ноҳия ободию зебоӣ дар назар дошта шудааст. Таъкид гардид, ки татбиқи лоиҳаҳо барои фароҳам овардани шароити аз ин ҳам беҳтари кору зиндагӣ ба сокинон муҳим буда, сохтмони тамоми иншоот бояд дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ва риояи тамоми талаботи меъморию шаҳрсозӣ ба анҷом расонида шавад. Имрӯзҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмон дар вилояти Суғд бо суръат вусъат ёфта истодааст. Дар вилоят лоиҳаҳое ки бисёр таҳия шудааст, хусусан мактабҳои чорошёна, кӯдакистонҳо, бо баробари ин дар шаҳри Хуҷанд як қасри фарҳанг шуда истодааст, ки барои 3000 ҷои нишаст лоиҳа таҳия шудааст. Дар рафти муаррифии лоиҳаҳо вобаста ба васеъ намудани роҳҳо, чароғонкунии кӯчаю хиёбонҳо, назди биноҳои баландошёнаи истиқоматию маъмурӣ, кабудизоркунии муҳити атроф, инчунин ба инобат гирифтани инфрасохтори зарурӣ аз қабили хатҳои обу кориз, барқу гармидиҳӣ ва воситаҳои хизматрасонии дохили биноҳо низ таклифу пешниҳодҳо ироа гардид. Лоиҳаҳои зебою замонавӣ бо дар назардошти унсурҳои меъмории миллӣ, ки пешниҳоду муаррифӣ гардид, дар оянда бо татбиқи онҳо шаҳру ноҳияҳои вилоят боз ҳам ободу зебо мешавад. Таъсиси стипендияи президентӣ аз ҷумлаи иқдомҳои шоиста ва ташаббусҳои ғамхоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба насли ҷавони кишвар мебошад. Ҳамасола барои дарёфти ин унвони пуршараф дар байни хонандагону донишҷӯён озмуни гирандагони стипендияи президентӣ доир мегардад. Озмуни имсола дар байни хонандагони болаёқати муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ҷамъбаст гардида, ғолибон муайян шуданд. Гузориш дар ин хусус. Озмуни гирандагони стипендияи президентӣ барои интихоби довталабони навбатӣ дар соли таҳсили 2025-2026 аз байни хонандагони болаёқати муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб натиҷагирӣ карда шуд. Озмуни мазкур дар ноҳияи Темурмалик бо иштироки 54 нафар довталаб аз 48 муассисаи таълимии ноҳия баргузор гардида, барои ишғоли 25 ҷойи интихобӣ миёни ҳам рақобати зеҳнӣ намуданд. Таъсис ва давра ба давра афзоиши шумораи гирандагони стипендияи президентӣ ва маблағи он нишони таваҷҷӯҳи ғамхоронаи роҳбари давлат нисбат ба насли ояндасози кишвар мебошад. Имрӯз бо дастгириҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва хосатан дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат, ҷавонони саодатманди ноҳияи Темурмалик дар қатори дигар ноҳияҳо аз ғамхориҳои пайвастаи роҳбари давлат бархурдор ҳастанд. Тавре ки имрӯз мо шоҳид ҳастем, тӯли чанд сол мешавад, ки озмуни гирандагони стипендияи президентӣ дар саросари ҷумҳурӣ ба роҳ монда шудааст ва имрӯз марҳилаи навбатӣ дар ноҳияи Темурмалик аст ва ҷавонони мо ҳам иштирок доранд ва барои шомил шудан ва сазовор гаштан ба ҳамин номи пуршарафи гирандаи стипендияи президентӣ рақобат карда истодаанд. Озмун бо ташаббуси намояндагони раёсати бахши кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб ва намояндагони ноҳиявии ниҳоди мазкур ташкил ва баргузор карда шуд. Дар ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон низ озмуни гирандагони стипендияи президентӣ дар шакли шаффоф ҷараён гирифт. Аз байни хонандагони 53 муассисаи таълимии ноҳия 42 нафар довталаб ширкат намуда, аз рӯи фанҳои гуногуни таълимӣ имтиҳон супориданд. Таъсиси стипендияи президентӣ президентӣ ҳавасмандии хонандагонро ба омӯзиши илму дониш бештар намуда, дар ин самт нишондодҳо сол то сол дар ҳоли афзудан қарор дорад. Мо ҷавонони зодаи истиқлолро мебояд ва зарур аст, ки ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои роҳбари муаззами кишвар, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муассисаро бо баҳои хубу аъло ба итмом расонида, ба халқу ватани хеш содиқона хидмат намоем. Ҳамасола иштироки фаъолонаи ҷавонони ноҳия дар озмуну мусобиқаҳои гуногун боиси афзоиши дастовардҳо ва таъмини рушди устувори соҳаҳо гардидааст. Маҳз бо дастгирӣ ва ғамхории Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, ҷиҳати дастгирии сиёсати давлатии ҷавонон ва рушди тарбияи ҷисмонӣ дар тамоми мамлакат, алалхусус дар ноҳияи Ховалинг ҳамаҷониба дида мешавад. Ин аст, ки ҷавонони мо чӣ дар сатҳи ноҳия, вилоят ва ҷумҳурӣ метавонанд ҳамарӯза дар озмунҳои сатҳи ҷумҳурӣ иштирок намуда, дониши маҳорати худро баланд бардоранд. Бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва фароҳамсозии шароити муосир барои таҳсили наврасону ҷавонон самараи истиқлоли давлатӣ буда, чунин раванд ҷиҳати омодасозии мутахассисон замина мегузорад. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, минтақаи Кӯлоб, Ахбор. Ҷиҳати таъмини дурнамои кишти асосии зироат тибқи дастури масъулини соҳа, хоҷагиҳои деҳқонӣ дар заминҳои корами обӣ бояд кишти зироати асосӣ, бахусус пунбадона, картошка ва дигар зироати техникиро бештар намоянд, зеро ин омил барои таъмини бештари сокинони деҳот бо ҷойи кор ва истеҳсоли ашёи хоми ватанӣ мусоидат мекунад. Шарҳи мавзӯъ дар пешниҳоди Гулчеҳраи Саттор. Бо мақсади самаранок истифода намудани заминҳои таъиноти кишоварзӣ, қонеъ гардонидани талаботи аҳолии ҷумҳурӣ бо маҳсулоти босифати кишоварзӣ ва таъмини корхонаҳои коркард бо ашёи хом, мувофиқи Фонди замини Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурӣ тасдиқ гардидааст, дурнамои кишти зироатҳои асосӣ барои ҳосили соли 2026 таҳия гардид, ки хоҷагиҳои деҳқонии оилавию инфиродӣ ва ҷамоавӣ вазифа доранд, ки тибқи ин дурнамо кишти ғалладонагӣ, сабзавот, картошка, полезӣ, пахта ва дигар зироатҳои техникиро ба роҳ монда, фаровонии ин маҳсулотро таъмин намоянд. Баҳри иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат вобаста ба истифодаи самараноку оқилонаи ҳар қитъа замин, таъмини дурнамои кишти зироатҳои кишоварзӣ дар Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндаи дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо, сардорони раёсати кишоварзӣ, омор, кумитаҳои идораи замин, идораҳои беҳдошти замин ва обёрӣ ва ҳамчунин корхонаҳои давлатии фаръӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқули ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ семинар-машварат гузаронида шуд. Имсол хоҷагиҳои деҳқонии ҷумҳурӣ муаззаф гардидаанд, ки иҷрои кишти зироатҳои асосӣ аз ҷумла пахта, картошка, сабзӣ, пиёз ва ғалладонагиҳоро саривақт таъмин намоянд. Чунин семинар-машваратҳо ҳамчунин дар вилоятҳои Суғду Хатлон низ гузаронида шуда, бо ёдоварӣ аз дастуру супоришҳои Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардид, ки вобаста ба камбудиҳои ҷойдошта дар ин маврид бояд масъулини соҳа бевосита бо ҳар як роҳбари хоҷагии деҳқонӣ дар маҳал корбарӣ намуда, дурнамои кишти зироатҳоро таъмин гардонанд, то ҳар як хоҷагидор вазифаи ӯҳдадории худро дарк намуда, бо кишти маҳсулоти зарурӣ дар таъмини амнияти ғизоӣ саҳм гузорад. Хеле ки дар қонун дар бораи хоҷагии деҳқонӣ омадааст, давлат заминро барои истифода ба хоҷагидор вобаст мекунад ва хоҷагидор масъул аст, яъне муаззаф аст, ки он қитъаи замине ки ба ӯ вобаст шудааст, самаранок, оқилона истифода бурда, ҳамзамон вазифаи ҳар як хоҷагидор аст, ки дар таъмини амнияти озуқвории кишвар саҳми хоҷагии худро гузорад. Роҳбарияти Кумитаи давлатӣ масъулинро вазифадор намуданд, ки бо ҳар як замин истифодабаранда мулоқот намуда, моҳияти дурнамои кишти зироатҳои кишоварзиро фаҳмонида, барои боз ҳам баланд бардоштани ҳосилнокии зироат корҳои тарғиботиро ҷонок гардонанд. Мо аллакай дурнамои кишти зироатҳои кишоварзие, ки тирамоҳу баҳорӣ мебошад, аллакай дастрас намуда, ба ҷамоатҳои деҳоти ноҳия расонида ва ҷамоатҳои деҳоти ноҳия бошанд ба хоҷагиҳои деҳқонӣ расонида, як нусха ба онҳо, як нусха ба худшон гирифта, аллакай дар ҳудуди ноҳияи шаҳри Туз 87%-ро дар бар мегирад. Дар шароити ҷаҳони имрӯз моро мебояд барои истеҳсоли бештари маҳсулоти ватанӣ аз тамоми шароиту имконият самаранок истифода бурда, барои ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои холимондаю партов ва беҳгардонидани ҳолати обёрии заминҳо сари вақт заҳбуру заҳкашро тоза намуда, барои кишти зироати гуногун замина фароҳам орем. Бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии Ахбор. Хайр, саломат бошед. Жардин Голдро кушоед.